дар яке аз ҳуҷраҳои маркази ҳунармандони шаҳри Самарқанд, утоқи кории кулоли машҳури самарқандӣ, намояндаи авлоди дуюми сулолаи кулолон Фирдавс Бердиев ҷойгир аст. ин ҷавони хушчахчаху серғайрат бо 3 нафар дӯстону шогирдони ҳаммаслакаш бренди худро бо ном Фуад, яъне Фирдавс, Уктам, Азиз, Дамир созмон доданист. ӯ ба якчанд пурсишҳои мо дар ҷараёни кори худ ҷавоб гуфт. аз бачагӣ мо дар оила, дар муҳити ҳунармандӣ, меҳнат, иҷод калон шуда омӯхтем. ман дуюм авлод, пеш аз ман падарам зар кардагим. мон оила ба 4 фарзанд, ҳаме мо ҳунарманд, ҳамин касби падарамона давом дода истодем. мон бо ин ҳунарамо алҳамдулиллаҳ дар бисёр давлатҳо шудем. масалан наздикаш Қазоқистон, Тоҷикистон, сонибад Италия барафтем. апушти ҳамин касб ҳунар вай барафтем, Дубай барафтем, Турсия рафтем, алҳамдулиллаҳ, Сочи барафтем. вақте ки мон дар дигар давлатҳои хориҷ шудем, санъат асарҳои худамонро нишон додем. дар қалби мо як хурсандӣ, як фахр омад. мон аз ёшигӣ, аз 16 солагӣ мо дар конкурсҳо, тадбирҳо, ташаббус иштирок карда ҷойҳои оли яктагӣ, якум ҷойҳо яктагӣ бисёр 6 та шогирдам аст, ҳамашон кор мекунанд. пеш аз инҳо бо дигар шогирдо буданд, бисёр онҳо ҳозир худашон мустақил кор кардан меистоданд. дил кардагии одам ба меҳраш будагии одам ба ин кор ҷудоан осон ва даруни ин кор ба масалан одам дам мегирад. агар ки одам хоҳад ёд кардагишам осон, дар мобайни кам вақт ёд карда метавонад. лекин агар ки одам нахоҳад, агар ҳарчанд ки кор фармед намешавад. асосан бо мардуми худамо кор мекунем. ҳамшаҳрҳои худамо, ҳамшаҳрҳои масалан дигар вилоятҳо фармоиш медиҳанд, мо тайёр карда медиҳем. лекин барои хориҷ меҳмонҳоям тайёр мекунем. масалан лаганчои мисоли ин present. Oh, really? Oh, thank you. Rahmat. Thank you. Beautiful. Wonderful souvenir. We will remember you. Okay. Yes. барои ҳунармандӣ кардан дар ҳозир дар Ӯзбекистон ҷудо ҳам шароит зӯр. фақат кор кардан накор. имтиёз налог намедиҳем. эҷод кун, кората нишон те, ҳунарата нишон те, меҳнатата кун, роҳатата гир. дар устохони ман ҳамеша ахудамо кӯзишам ахудамо шогирдо месозанд, ранг доданашам худамо мекунем, аз лой та ёд чиз мебаробем.